бардора ҳама каса чӣ хелен созен зиндаву сарбала мошин Саудо ТВ Саудо ТЖ ҳастем дар числаи имрӯза мақсад навор мекунем бачаи азиз. хонаҳои фурӯшӣ равон кардан қабул кардем. нарх наво аз 50 000 сум сар мешавад то 400-500 000 сум бачо. ҳами аз шумо фақат дастгирӣ шава. ҳар як лайкҳое ки мегзорен хушо ба ҳолтон рамад ба ҳаматон ки адуши дастгирӣ мекунен. кадомитон мисол нав медурен дар аму канали мо меҳмон ҳастен, навораи моро тамошо мекунен, фақат якта лайк гунед, дар канал подписатсия кунед. дастгирии шумо пешравии Саудо ТВ Саудо ТЖ бачаи азиз. баъдан комментария кунед аз куҷо хона дар кор, замин, квартира дар кор, то чанд сума дар кор, чанд сутиқ, чанд квадрат дар кор ай ба дили пир нависен, комментария кунед. иншоалло меоем ҳаракат наворотон мекунем ва одамои доштагӣ роҳӣ мекунам. ҳами дӯстони азиз, мо як ширкати Акаи Нозима эълон мекунем, реклама мекунем пашти ҳаррӯза дестен. ширкати боварнок фақат бачаҳо аз думи канали мо занг занен, иншоалло ки боротона ба дили пир роҳӣ кунем бачаҳо. наворора далҷи тамошо кардан гирем дӯстон. дӯстони азиз, кадоми шумо дар Москва ҳастен, Московский област ҳастен, кор мекунен, фаъолият мекунен, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, Саудо ТВ ширкати Акаи Нозима тавсиятон метавад ки тӯли як чанд солае ки оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд, борҳои шуморо бурда мерасонанд. пашти ҳар ҳафта иншоалло ки бор ба Туркистон мерасад. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдат, Бухтар, Вахш, Хурусон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восекулоб ва дигар самтҳои Туркистон бор мебаранд. дӯстон, агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, худшон омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, мебаранд. масъалаи хизматрасонӣ дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. фақат дӯстон, вақте ки занг мезанем мегӯянд ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. борҳотона роҳӣ кунем бародари азиз. ва дӯстони азиз, кадомитон ами навораи Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Саудо ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ҳами таги комментария. ана ҳами телеграм канали Саудо ТВ дӯстон, бовар кунед, канал беҳад зур пеш аст. силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед. дӯстон, мегзарем ба якумин автомойкаи фурӯшӣ равонкардагӣ. фурӯши таҷҳизоти омодаи автомойка дар шаҳри Бухтар, яъне ки месташа дӯстон намефурӯшанд, фақат ҳамон асбобош савдо мешавад. обши ҳамаш 50 000 сум. барои маълумоти бештар занг занед, ватсапша мегзорам ахириш 88. имконияти олиҷаноб барои оғози тиҷорати шахсӣ дар мавсими авҷи кор. таҷҳизот дар ҳолати хуб қарор дорад, пурра фурӯхта мешавад. сабаби фурӯш дар ҷои мега дар ҳамин ҷои автомойка сохтмони бинои бисёрманзила оғоз мегардад. ба ҳамин хотир бояд ҷоша холӣ кунанд. хуб, бартарӣ ҳозир айни мавсими корай, метонен аз рӯзи аввал дӯстон даромад гирен. кадомитон автомойка карденен, таҷҳизотош савдо мешавад дӯстон. ҳамин чизе ки дидасен ҳамаш понни савдо мешавад. кадомитон мегирен, рафта хушроак понни канда бигирен. ҳамаша 50 000 сум. мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯшӣ равонкардагӣ. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки секомнатагаҳай. секомнатни квартира дар этажи 18 масоати 59 квадратай. 59 метри квадратира дар Зарафшон, дар Зарнисор, шаҳри Душанбе 330 000 сум кардан ки иншоалло бо муомила дора. ина дӯстон беҳтарин вариант барои харид кардан. 330 000 сомон. рақамҳои ахираш 67 ҳамин ҳози дӯстон занг занен. ина лави раҳӣ калон, бениҳоят ҷошам ҷои созай, лозим боша ҳози занг занен. ин қисми дохилиш дӯстон, без перегородка далши корша хитон мекунем. мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшие ки дар гардиши Ленинград ай дӯстон. ҳамира ма дина навор карда будам дар канали Саудо ТЖ, пирраша партофтам. лозим боша бинен дӯстони азиз, даромада аз канали Саудо ТВ. шаҳри Душанбе, гардиши Ленинград, фабрикада қарор дорад. доми 7 этаж, хона дар этажи сеюм, духонагаи 46 метри квадрата, 450 000 сомон арзиш. ремонто просто дараҷаи олӣ. ду хона ди тиреза дорад, як кухни бо тиреза дорад бачаҳо.
беҳтарин вариант барои харид кардан. Дӯстон азизам, 450,000 духонагаи 46 квадрат метр. хона бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. ҳуҷҷатҳошам ҳастай. ремонту дараҷаи олӣ. аз нӯми канали Савдо ТЖ ҳамиҳози дӯстон занг занед. боз маълумоти пураша мега бо арзон мешавад, бо ҳама чизу чорааш. дӯстон азиз, марамад занг зад далши чахчах кунем бача азиз. мегзарем баъд чорумин хонаи фурӯши назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ ҳастае ки дар поёни балнисаи Калон соҳилӣ мегӯяд. дӯстон азиз, хуб, дар шаҳри Ҳисор назди лаби дарёи соҳилӣ. хонаи фурӯши назди ҳавлигӣ, сеҳуҷрага, 3 сотиқ замин дар шаҳри Ҳисор, 350,000 ремонтошам фасона кардагӣ. рақамҳои 5946 кадоми тундалозимай занг занед. арзон намешавад. ҳуҷҷатош садфоиза, срочно пул лозим. шанси беҳтарина айдаст натем бачаҳо. ҳавлии фурӯшӣ бо проекти замонавӣ, ҷои обод, 350,000 сомон. ина марҳамат, рақамҳошам мегзорам. аз нӯми канали Савдо ТЖ дӯстон занг занед. лайкотона гузорен, дар канали мо подписатсия кунед. чизе ки дорен роӣ кунед. ё ки омада ай пешам навори фасон мекунем, дар реклама мегзорем, ҳаракат кард ба зудӣ мефурӯшем. дӯстон мегзарем ба панҷумин хонаи назди ҳавлигӣ фурӯше ки дар ноҳияи Восе қарор дорад. хонаи назди ҳавлигӣ ҳастае ки 5 комнатага, 4 сотиқ замин, ноҳияи Восе дар Хлопонкат қарор дорад. 350,000 сомон арзиш дорад. рақамҳои 2011 занг занед. ҳавлии фурӯшӣ иборат аз 4 сотиқ замин, иборат буда аз як бинои барак, яъне ки хуб, як тарафда барак ҳастай, бо дӯстон хонаҳои кришадорам ҳастай. дӯстон азизам, як ҳамоми даруна иборат буда. инчунин хулоса дӯстон, бениҳоят шароитҳои созай барои зиндагӣ кардан. оғилхона, каҳдонхона, ҳоҷатхона, аловхона, ошхона, баня ҳамаш аст. оби доимӣ мебошад, дорад. 350,000 нархаш. далши маълумотша занг зад бигирем бача азиз. хонаи кришадор. мегзарем ба шашумин хонаи назди ҳавлигӣ фурӯшӣ бача азиз. дӯстон азиз, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки 3 комната, масоҳати 3 сотиқ замин, деҳаи Корвон, дуюм туячи пешина бача азиз. 300,000 сомон нархаш. рақамҳои 60 занг занед. дӯстон азиз, чихел десен ремонтош чихелай. ремонтошам фасон, хушрӯ, замонавӣ кардагӣ. ҷойшам ҷои ободай, ҷои бад нест бача азиз. паталока бинен тахтагӣ. хонаҳо дӯстон падъабои тайёр. хуб, масъалаи баняш, масъалаи ҳоҷатхона, масъалаи хонаҳо, хоби ҷадсоназ кухни боз кардагӣ аст. шароитҳои соз зиндагӣ, 300,000 сомон. марҳамат, далши маълумотша занг зад бигиред. лайкотона монед, дар канал подписатсия кунед. мақсад дӯстон, касе ки чизе роӣ мекунад, адресоша ҳаракат карда пурра роӣ кунед. пурра карда роӣ кунед, баъдан видеонавор роӣ кунед ки ами рекламаи мо некиши мегам ами пурра шававу аниқ шавад. дӯстон азиз, мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. дӯстон азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Норак, Дисабур гуфтани ҷо. дӯстон, як ҳуҷрага дар этажи дуюм, масоҳати 37 квадрат, 297,000 сомон. як хонага квартира фурӯшӣ, тамоми удобству, шароити хуби замонавӣ хад бача азиз. наздики автовокзал, бозор. аз соати 12 абед мега то соати 12 то соати 7 бегаҳа занг занед бачаҳо. айсуусу далши нороҳат накунед. мақсад ки дӯстон азиз, корхонаҳо лимити коришон ҳам хеле аст. аз соати 12 рӯз то 7 бегаҳа занг занед. 297,000 сомон. далши маълумотша метавонед аз соҳибхонаҳо бигиред. рақамҳои 38 319 дасти WhatsApp пайваста занг занед. чизе ҳастай ҳамаша ҳаракат канавор мекунем. адресора пурра роӣ кунед, рекламаи хушрӯ кунед бача азиз. чизе роӣ мекунед. мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. дӯстон азиз,
квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ҳамин дом қарор дорад. дар ноҳияи ёвон доми раҷаб метавонем ки ремонт кунен. ноҳияи ёвонда дар этажи шашум духонагаи коробка масоати 58 квадратни метр савдо мешавад. 330 000 рақамҳои 77 500 да аз талим маълумот шава бигирен. стяжка кардагӣ перегородҳо кардагӣ сон азиза. хуб далши маълумотша занг зад бигирен. ва дӯстон мегзарем ба нӯҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри ҳисор дар 8-ум микрорайон дукомнатага квартира дар этажи 5-ум масоати 38 квадрат ремонтош дараҷаи олӣ шаҳри ҳисор 8-ум микрорайон 288 000 сомон иншоалло ки бо муомила дорад. кадомитонда интересияй кадомитон ҳамин тарафҳо хонахар ҳастен мақсад сумтон камтар боша агар ина беҳтарин вариант дӯстон аз номи савдотеҷа ҳозир занг занен. хонаҳо чӣ хелай нарх наво чӣ хелай бачаҳо яъне ки фикротона комментария кунен чизе дорен роӣ кунен аз куҷо дар кортонай таги комментария видео нависонда монед. худо хоҳад мо ҳаракат кард аз рӯи комментотон навор мекунем. чӣ хел дестен даро часпондагӣ тиреза часпондагӣ ҳамаш кардагӣ хуб абоё фасон хушрӯ беҳтарин шароитҳои хуб банияу ҳоҷатхона якҷоя далши аз талим маълумот занг занен. мегзарем ба 10-умин квартираи фурӯшӣ бача азиз. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри хуҷандай 30-ум микрорайон мега 31 метри квадратӣ якхонага этажи шашум срочна мақсад ки хушрӯ бихонен ва хушрӯ гӯш кунен гузагай дар этажи шашум яъне ки доми моли мега лифт надорад новостройка ҳай дом без лифт площадь 31 квадратный метр. хуб фақат серьёзни харидоротон дар рақамҳои 0023 занг занед. беҳтарин шароитҳои хуби зиндагӣ теплый пол ремонтор фасон фикр мекунем бача азиз хона ҳамиқа мешавад. аз талим маълумотша занг зад бигирен этажи шашум. ва дӯстон мегзарем ба 11-умин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ануми дом қарор дорад. дукомнатага квартира дар этажи 2-ум масоати 50 метри квадратӣ дар шаҳри Кӯлоб дар пеши мега светофори қоқовод қарор дорад. 225 000 ҳолати коробка далши аз талим маълумотша бигирен рақамҳои 6003 занг занен. одамое ки аз Кӯлоб квартираи арзон кофтестен бо нархи дастрас марҳамат занг занед. дӯстон чӣ хел мебинен мақсад квадратиш беҳад бисёр 50 квадрат нормали ду хонаи калон тирезаҳо раҳи калон нигоҳ кеста бача азиза. хуб этажи дуюм этажи гаряҷи точка беҳтарин варианти зура бача азиз. дуюм этажам мақсад хеле нархода ёфтанаш мушкилай светофори қоқовод касби додан дар шаҳри Кӯлоб дӯстон азиз. 225 та нархи беҳад зур дӯстон яъне ки ҳаракат кунем ки шанси беҳтарин айдан натем бача азиза. 225 000 сомон 50 квадрат дар лаби роҳ. мегзарем ба 12-умин квартираи фурӯшӣ дӯстон азиз. 850 000 сомон нархай не ки шумо просто тамошо кунен. се комнатага кадаян 64 квадратный метр этажи дуюм шаҳри Душанбе 103 микрорайон да қарор дорад. дидесен кадом ҳолат чӣ хел вазъиятда қарор дорад бача азиза. хуб 850 000 рақамҳои 94 да аз талим маълумотҳои ҳамин хонара мегирем бачаҳо. ин ҳамин ҳолат савдо мешавад. хонаҳотона дӯстон ҳаракат кард видеонавор карда роӣ кунен. савдотеҷа иншоалло дар хизмати шумо. навори мо ҷанбаст мешавад дӯстон. пешаи ҷанбасти навор як гапа мегум. ҳамин наворда ҳаракат карда лайк монен. агар имкон набошам имкон ёфта лайк монен дар канал подписатсия кунен. ҳамин ватсап барои реклама чизе дорен роӣ кунен.
телеграм каналда ҳозир дораенда обуна шем бача азиз. ва дӯстон азиз, кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен. дураи батан ҳастен. Саудо ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ами таги комментара. Ана ҳами телеграм канали Саудо ТВ дӯстон. бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментара дар омада тамошо кунед.